салом алайкум дӯстон ва шогирдони азиз. Мо омадем дарси дуюми курси PHP монда. хоб якум дарс мо насб кардани Open Server нишон додем, чӣ қадр ки ҷа программаро мебинем. Дуюм дарс мо бошад, мо дар бораи яъне ки PHP-ро кодош ва чӣ гуна кор мекунад ва HTML дар чӣ мегем робита дора, ҳамаро мефаҳмонем. Пеш аз дарса шурӯъ кардан, аввал ман шуморо ба як группа шинос мекунам ки мо ира нав сохтем ва участники кам дора. Барои ҳамин ман ссилкаи ин группаро дар таги видео мемонам. Дар Viber ҳастай ва аз инҷа ягон кас номерои шуморо, лични данни шуморо гирифта наметавонад. Шумо вақте дар группа дохил шудем, номери телефони шуморо ягон кас дида наметавонад. Яъне ин сообществени Viber ки мисол шумо сообщение нависта метавонед, хабарҳоро хонда метавонед, яъне ки информация гирифта метавонед ва аз ягон кас информацияша гирифта наметавонед ва аз ӯ ҳам аз шуморо гирифта наметавонад. Барои ҳамин дар инҷа шумо дохил шед, мо инҷа видеодарсҳоро мепартоем. Мо дар Одноклассникам группа дорем ва онҷашам метавонем ки аз таги видео ссилка ҳаст, дар онҷашам дар омада аъзо шед. Бисёр гап намезанем, дарс сар мекунем. Open Server дубор клик мекунем, запускатш мекунем. Мана байрақи сирх пайдо шед. Меҷиқем запускш мекунем. Як чизи дигарро нагуфта намона, инҷа мо папкаи сайт дорем. Папкаи сайт дорем. Инҷа вақти мо даромадем, ман як файл сохтам, дарс пешина чӣ ки мо гуфта будем, ман lesson номша мондам, яъне ки lesson ин дарс мешавад, инаш лишни буд. Хоб инаш localhost, инаш дар ҳамаи Open Server ҳастай. Хоб мо ин папкаи сайт на чӣ названи бихоҳем мемонем. Мақсад ман lesson мондам, яъне дарс. Просто ман меҷиқам ин ягон домен ворӣ мемонамш, мисол tgш мемонам. Ва дар дохили мо як индекс дорем. خب دوباره در بالاش پخش میکنیم. به غرض از نوتپدی که ما استفاده میبریم، به غرض از این یک چند نمود دیگر редактирование код, яъне خیلی چیزایی است که با مثل بلاک نوت باید نوتپد بری کد مینویسم. نه که نوتپد یکی از پاپولارین تریوشه، یعنی میگه مشهورترینشه. من بسیارتر سابلاین استفاده میبرم. برای درس گذاشتن ما سابلاین چوتا осон нестайда барои одамое ки нав меомӯзанд. Баъд вақте ки шумо дар нотпад ёд гирифтен, баъд далш метавонед ки дар саблайн ё дилхоҳ барномаи редакторини коди яъне истифода баред. Мана инҷа чӣ қадр ки мебинед, мо дар дохили ин қавсҳо нохунакҳо яъне ки коди PHP мо менависонем. Инҳо 4 намуд вуҷуд доранд. Савримениш яъне ки ҳамин тарзи навистанай бояд фақат ҳаминаша истифода барем. 4 намудаш чӣ хелия? Як намудаш мана ин хел када менависонам, як намуди дигараш ҳамин хело яъне фоиз қати менависонанд. Мана инҷош фоиз дора, хел фоиз қати дар дохилиш кода менависонанд. Боз як намуди дигараш просто скрипт нависта HTML ҳами хелкада карочи хелкада менависанд. ба фикрам ҳамин хел, лекин ноша истифода намебарам. Бисёр кӯна шиданд ва ё версияи кӯнаи PHP да онҳоро дохил мекардам. Хоб барои ҳамин мо барои инаш бисёр намефаҳмонем, инаш қавси муҳим нестай. Дар дохили ҳаминҳо мо метавонем ки ягон чиз нависем, яъне кода нависем. Аз ҳама функсияи бигем машҳуртарин дар PHP ин echo аст. Echo ёки echo. Мана ин хел дута як нохунака мемонем ва ҳамёнаштам нависонем ки аса мисол салом. дуюм намудаш ин хелам менависонанд, яъне ки қавсҳои ду нохунака қатӣ. мана ин хел қавсҳои ду нохунака қатиам менависонам. ҳардиш кор мекунам. Ва дар дуруни echo боз мешавад ки мо дилхоҳ намуди теги PHP-ро HTML бахшиш
дохил кунем. Масалан ма як теги бр мегирам. Ин тега мо бисёр истифода мебарем дар курси пешпимон, барое ки бр якта сини поён мепартоя. ва ҳозир ман дар браузер открит кардаашо метавонам. Як бор мо OpenServer-ро запускат мекунем. Местем ки вайзард кабут шава. Мана кабут шид. мо айҷа прямо медроем ва сайтмонро открит мекунем. ё ин ки ё ин хел ана бинем чӣ хел мебинем баромад. Асалом. خب یا این خیل میتونین запускат کنین یا اینکه میتونین просто номи сайта بنویسونین. من خیل lesson می‌نویسم .tg یعنی این خیل هم открыть میکنن. نه که یک چیزا فراموش نکنین. هیچ وقت که من این URL بالا ببینین که من اینجا یعنی lesson.tg نوشته. یعنی دیگه یکم چیز لیشتین دیگر نداره و HTTPS داره. аз пешаш не ки ӯ браузер худашро ишон наметия. ин наҷаша бисёр аҳамияте ин ки вақти бояд сайти шумо ҳамин хел боша, вақте коди PHP дошта боша. баъдан PHP коди шумо кор мекуна. агар ҳаминҷада яъне через адрес шумо дароен PHP коди шумо кор намекуна. гуфтем ки PHP фақат дар сервер кор мекуна. яъне через адрес чӣ хел? масалан через адрес мо папкаи сайтмонро открит мекунем. Mana این پاپکای سایت ما وقتی ما داریم ایندکس ما ایندکس اینجا پراما بنشقیم براوزر ده هویش میکنه نه نبینین چی میبره پولنی کد PHP ما را برآورد. یک چیز دیگر را بفهمونم. من پایان دم وقتی بعد از در داخل این کد HTML نمیگیرم. مثلا ما تگی پیرام نویسونم مثال اوکی میگم مثال می نویسونم дар иҷаш бошад намегирад. дар иҷа қабул намекунад. не ки берун аз теги PHP қабул мекунад. бинед ки дар ин маврид чӣ мебарад. мана бинед кода худаш автоматик баровард. полни кода баровард. агар дар иҷа гирем мана мега саҳифаи 6 да ошибка. саҳифаи 6 ҳам мебинем. саҳифаи 6 мо на саҳифаи 6 мо саҳифаи 6 мо да ошибка. мо чӣ ошибка кардагим дар иҷа? барое ки ошибкаи мо ҳамия ки мо теги HTML прямо дар дохили коди PHP нависем. вақте ина тоза мекунем мо набинем окей тамом хушрӯ баровард. аммо дар иҷа бинем ки дар иҷа ҳамаи кодои моро бароварда. коди HTML ва коди мана ин PHP ки нависем бароварда. ба хотири чӣ хел бароварда? хотири бароварда ки мана инҷа URL аҳамият аз через файл кушодааст. и через сервер накушодааст. дар HTML хел ошибка намедод. дар PHP метия. барое ки мо через файл бинем ки мо через файл яъне мо диски S гуфтаем. баъд диски S папкаи OpenServer папкаи Domains мана ин сайти мо папкаш баъд индекса кушодаем. агар мо инҷа прямо ҳамаша гирем ва через доменш букушоем. вақти наша гирифтем через домен кушодем вот бинем ки полни саҳифаи моро чӣ индекса бинависонем ки ҳастай чӣ индекса нанависонем яъне ки мебарора фарқ надора. мо як ҳолати дигарам мешава ки вақти мо дар сайтмон 2 ё 3 ё чанд саҳифа дорем. масалан чӣ хел? масалан ман якта файли нав мекушам. просто коди ҳамира копировать мекунем ки кода бисёр нанависонем. копировать мекунем. просто ечоша мемонам. салом ду мекунам. ина анаса сохранить мекунем. мана инаш лишний аст. сохранить мекунем. прямо мана болора бинем ки дар сайти lesson. дар барои индекси хидмат сохранить мекунем. не номша масалан як мисол номша мемонем .php яъне расширенияша PHP мегирем. сохранить мекунем. сохранить мекунем. бинем ки чӣ результат метия. вақти мо сайта открит мекунем домена менависонем бинем ки кадом саҳифара бароиста индекса баровардиста. яъне автоматик вай худаш индекса мегира. агар не ки мо 2 саҳифа дорем дар инҷа яъне дар дохили файлмон дар дохили сайтмон мо 2 дорем. якта як дорем якта индекс дорем.
ана акнун як саволи дигар ҷа пайдо мешавад. Агар чо мекунам ки агар ҳамин индекса гирем, яъне мо масалан ман мехоҳам ки саҳифаи аввали ман индекс ном нашава, яъне главни ном шава ёки асосӣ ном шава, яъне ки ман мехоҳам хеле номаш кунам. Дар ин ҳолат вақте мо ягон мисол асосӣ номаш мекунем, асосӣ мисол номаш мекунем, ё ягон номи дигар дилхоҳ мекунем. Вақте мо медроем ман набинем ки чӣ хел ошибка мед, яъне асосиро баровард ва як-дусера ҷиқидем инҷа медароя ва асосиро ҷиқидем инҷа медароя. Барои ҳамин бояд обязательно якум саҳифаи аввал бояд индекс боша ки через домен вақти сайта даромадӣ сервер автоматӣ сайта дар индекс мепартояд, саҳифаи индекса мепартояд. хуб, давомаш мо инаша фаҳмондем. Эчо чӣ аст? Эчо як функсия аст. Функсияш чӣ аст? Ман як функсия месозам, оли функсияда баъдан бармегардем. мана масалан ина бинем, инҷа ҳамаи чизои навиштагӣ, яъне ин функсия ва ин эчо, яъне ки номаш эчо, ё ки ман дилхоҳ ном монда метавонам функсияда. Яъне ин эчо функсияе ҳаст ки PHP, яъне ҳамин касоне ки PHP-ра сохтаянд, ҳамуно худшон ҳамин функсияра сохтанд ки ба хотири ягон чиз баровардан. Яъне ин функсия дар дуруни PHP ҳастай, ина мо намебинем, аммо мо номша аз ёд медонем. ан ҳамин хел яъне функсия аст. Инҳоро функсия мегӯянд ки ҳар як функсия мана ин хел дар дохили PHP сохта шудагиай. Инаш лишни буд. ман фаҳмондам функсия. хуб, як нохунака чӣ маъно дорад, ду нохунака чӣ маъно дорад? Дар ҳар чиз кор мекунад, не ки як нохунака да, яъне ки тезтар кор мекунад. Масалан ман коди PHP HTML гирифта дар дохили як нохунака мемонам ва дар дохили ду нохунака мемонам. мана баъд аз ӯ ягон чиз мисол менависонем, SSS инашта мисол 111 менависонем. вақти проверка мекунем мебинем, мана бинем чӣ хеле ки якта пробел сини поён партов, яъне ки ҳам дар дохили инаш кор кард теги HTML ва дар дохили инашам, яъне ки ин ягон разница надорад. як чизи дигарро мебинем. Масалан ман як тағйирёбанда месозам. Тағйирёбандара масалан ман ягон номаш метам. Али номаш метем тағйирёбандара. тағйирёбанда чие? Ман дарси дигар мефаҳмонам, фақат шумо ҳам қабдонем ки ин коди PHP яъне тағйирёбанда ин намуде ки аст. бояд инама дар куҷое ки файрод кунам, яъне куҷоеда ма овозш кунам, ҳамин номи алира бирора, яъне ки дар ҳамҷа чизи навистагӣ ҳамро бирора. вақти майра копировать мекунам, дар дохилиш мемонам, мана бинен мемонам ва дар дохили ду нохунака ҳамин кода ман мегузорам. результата бинен чӣ метия. мана инашда а бировард, инашда али бировард. яъне дар дохили ду нохунака агар тағйирёбандаҳо ё кодҳои PHP биёянд, обязательно яъне вая значениша мебирора, яъне инаша мебирора. дар дохили як нохунака биё, ина как текст вори мехона, яъне мега ки мо PHP-ро фаҳм мегӯем ки масалаи PHP ин як текстай, ин перемени нестай, ин коди PHP нест, ин як текстай мегӯем. баъд амира дар болои экран мебарора. хуб, давомаша мерем. тағйирёбандара дасти ки агар мезанем ки ино чӣ маъно дорад, фақат ҳамин як нохунака ва нохунакаш афаҳмем ки як текст мешава барои текста як нохунакаш ва ҳам тест кор мекунад нохунакаш барои кода баровардан. мо боз дар PHP ба ҷуз ино боз комментария дорем, яъне комментария ду слеш қатӣ мешавад. мана ду слеш қатӣ инаш як хата бигем ҳамин хел фаҳмем. дар инҷа чизе ки менависонем мо ин комментария, яъне ки
هم نه در براوزر اشیبка метия, мана на дар браузер اشیبка метия, на цинайстагимро мебарора. И ба хотири че? Ба хотире ки вақти код дар яъне браузер зиёд мешавад, ҳозир ман контрапас нишон медиҳам. Код вақте зиёд мешавад, мо ягон чиза дар ёдмон меорем. Яъне инҷа менависем ки масалан наминҷа мо масалан инҷа мо слайд сохтем. Аминҷа тоҷикӣ менависӣ, русӣ менависӣ, англисӣ менависӣ, чизе ки бинависонӣ. Не ки агар дуюм хат шуда биёяд, аллакай ин ошибка метия. Ин комментарий намешавад. Чӣ хеле ки мебинед нотпад плюс, яъне ки ина гуфтесае ки ин аллакай инҷаш комментарий нест. Комментарий ҷои нами савз шуда. Яъне ки як хат то хати саҳифаи 7 фақат комментарий шуда метавонад. Бо мисол агар мо дар инҷа бихоҳем бо инҷа комментария даъват мекунем, яъне дислеш комментария як строка мегӯям дар русӣ. Ҳамин. Хуб, боз аста бисёр строка, яъне дар чанд строка мехоҳем мо чанд строкамона комментария кунем. Ё ин ки масалан мехоҳем ки намин эчомона қати бер наминаша то ҳамҷара комментария кунем. Ҳамин масалан мегӯем мо дар кор несте. Барои ин мо ҳар як таира комментарий мекунем. Иша комментарий мекунем, иша комментарий мекунем, иша комментарий мекунем. Не ки ин хеле неудобния. Яъне мо ҳар як пеши ҳар як дашта дислеша мекунем. Барои ҳамин комментария бисёр строка аст. Яъне мо як слеш мемонем, дислеш мемонем ва миёнаш дар зиёдашка мемонем. Яъне дар миёнаи ин чизе ки мо бинависонем, ин комментария. Масалан ман мегирамаш, ман иҷа маҳкамаш мекунам. Бинем ки мо ин қадар строкамона комментария кардем. Ки дига ина дар браузер нишон наметия. Ина вообще мега ини чи нест, мана гумш кард. Хуб, ин дарса мо ба ҳамин қадар ба анҷом мерасонем ва як функсияи h4 ма шумода мегӯм. Аввал ина удалит кунем, ин як монда дар кор неста, ин барои фаҳмидан буд. Хуб, фақат ина фаҳмем бисёр комментария, яъне бисёр саҳифага аст ва инаш як хата бисёр хата. Хуб, як чизи дигар ногуфта намона, инҷа кодировка аст. Кодировка инҷа мо мекунем преобразовать без бум. Вақти сохранить мекунем, яъне дар саҳифаи мо чӣ хеле ки мо агар ина мегирам як дақиқа ва дар инҷа ман ҳарфои тоҷики қати масалан менависонам. ин ки ҷ, қ, ин ки ягон чизи дигар мисол менависонем. тоҷики қати ё ки ҳарфои кирилли қати ма инҷа бинем ки хушрӯ яъне ки мебарорашон. Агар ҳаминҷа кодировкаи шумо ягон таи дигараш гирифтагӣ боша, мисоли english ё ягон кодировкаи дигар гирифтагӣ боша, мана инҷа хеле хато мебарора. Як дақиқа дигар кодировка гирем. хуб, мана ин кодировкаша мегирем. мана чӣ хеле ки мебинем хеле аломати савол яъне ки ҳарфои шуморо браузер намефаҳмад. барои ҳамин кодировкатона ҳама вақт преобразовать в UTF-7 без бум кунед ва сохранить кунед. хуб, дар ин ҳолат бошад, ин хуб кор мекунад. инҷа ин дуташ аломати савол шуда, барое ки инҷа савол шуда ки нотпад худаш аломати савол шуда. ин қадар страшни нест. функсияи h функсияи бисёр истифода мебурдагия. барои ҳамин ман як мисол меорам ки шумо бифаҳмед ки ҳамин функсияи h чира яъне амал мекунад. масалан мо ягон коди html қати блог месозем. блог яъне ин div буд. мана div месозем. масалан бо дарунашда ягон h1 месозем. яъне заголовка буд инаш. бо дарунашда масалан ягон p месозем. масалан мо ин хел сохтем. мо мехоҳем ҳамин дар html яъне ки барораш. барои ҳамин мо метавонем ки функсияи h-ро истифода барем аз дохили php
و اینا میبره در اکران. وقتی سخنید میکنیم проверка میکنیم. منم نویسم اینجا заголовка. السلام من اینجا خطا کردم. خب خیلی داشتین خطاگویی قدر مهم نیست. حاضر تکستی ما را کلام رو میساییم و اینجا اشتباه کردیم باید یک سلش مونیم یعنی که ما تکی پیج HTML ما закрыть نکردیم. من اینجا заголовка برآورد و اینجا تکستی که ما در داخل بنویسیم توسط اچو برآورد. اما خیلی توسط اچو любой شما میتونید در سایتون برآورید. خب این یکم درس ما بود. درس های دیگر من استا سلاج نشیدن میگیرم. من با فکرم وقتی زیاد где-то 20 минут با فکرم فهموندیستم شرکتی فهموندیستم. برای می درس های دیگر من شاید وقتی زیاد گیره. فقط شما در درس گوش کنین بعدا آخر درس کدوی من از اینترنت скачать کنین یا اینکه ручной بنویسونین خودتون проверка کنین ببینین یگم بسازین و باز دیگر درس گذارین. просто تماشا کرده و دیگر درس گذاشته این خیلی نکنین برای که این خیلی اگر کنین یگم چیز نمی‌آموزین. خب من وظیفه های خانگی را در تگ ویدیو می نویسونم و یا که در داخل همین فایلی که من میسازم در اینترنت میپرتم شما از اسکچت میکنیم و اسکچت تگ ویدیو نمیمونم در اونجا هم وظیفه خانگی را می نویسونم. شما میتونید که از اونجا گرفته وظیفه خانگی را انجام دهید یا اینکه از تگ ویدیو وظیفه خانگی را گرفته انجام دهید. خب این درس یکم بود. تا درس دیگر در پناه خدا خیر.